Замоне кӯдаке омодаи ба дунё омадан буд. Ӯ аз Худо пурсид: Худои ман, хабардор шудам, ки ту маро фардо ба дунё меоварӣ, аммо ман чӣ тавр дар он ҷо зиндагӣ карда метавонам, дар ҳоле ки кӯдаке беш нестам ва хело заиф ҳастам? Худованд ҷавоб дод: аз миёни фариштаҳо ман якеро барои ту интихоб кардам, ки ҳоло мунтазири ту аст ва туро нигаҳбонӣ хоҳад кард. Аммо кӯдак гуфт: ман дар биҳишт танҳо суруд мехондаму механдидам ва бо ин хушбахт будам. Худованд гуфт: фариштаи ту бароят ҳар рӯз суруд хоҳад хонд ва туро хушбахт хоҳад кард. Кӯдак гуфт: Худои бузурги ман, ман ки забонашро намедонам, чӣ тавр ман онҳоро бифаҳмам? Худованд гуфт: ин кор ҳеҷ душворие надорад. Фариштаи ту бо суханҳои ширину гуворо, ки боре ҳам нашунидаӣ, бо ту суҳбат хоҳад кард ва бо сабуриву ғамхорӣ туро забон хоҳад омӯхт. Кӯдак ба Худованд рӯ оварду гуфт: агар дар ман хоҳиши бо ту суҳбат кардан пайдо шавад чӣ? Худованд ба кӯдак гуфт: фариштаат ба ту намоз хондану дуо карданро меомӯзад. Кӯдак гуфт: шунидам дар замин одамоне зиндагӣ мекунанд, ки даст ба корҳои бад мезананд. Агар чунин аст, пас маро аз онҳо кӣ ҳимоя мекунад? Худованд меҳрубонона гуфт: туро фариштаат ҳимоя мекунад, ҳатто бар ивази ҷон. Кӯдак гуфт: аммо ман ҳамеша ғамгин хоҳам буд, чунки наметавонам туро бубинам. Худованд гуфт: фариштаи ту дар бораи ман бароят нақл хоҳад кард ва роҳи ба ман наздик шуданро бароят нишон хоҳад дод. Аммо мутмаин бош, ки ман ҳамеша бо ту хоҳам буд. Вақти ба дунё омадани кӯдак фаро расид, ӯ саросемавор пурсид: Парвардигоро, вақти рафтанам шуд, хоҳиш дорам, ба ман бигӯ, ки номи фариштаи ман чист? Худованд гуфт: донистани номи ӯ ба ту муҳим нест, зеро ту ҳамеша ӯро модар хоҳӣ номид. Модар.